дар рӯзи дуюми мусобиқаи гранд-слами Улан-Батор Тоҷикистонро дар вазни 73 килограмм паҳлавони шинохтаи кишвар Беҳрӯзи Хоҷазода муаррифӣ намуд. Беҳрӯзи Хоҷазода дар даври аввал озод буд, рақобатро аз даври дуюм бо варзишгари Кореяи Ҷанубӣ Вон Ҳи Ли шурӯъ кард. Вон Ҳи Ли 41 сол дорад ва дар айёми ҷавонӣ дар бозиҳои олимпӣ ширкат карда нишони тилло ба даст овардааст ва ҳамзамон соли 2003 қаҳрамони ҷаҳон гардидааст. Беҳрӯзи Хоҷазода муқобили ҳарифи худ баромади арзанда нишон дода, бо дарёфти 1 ва зари пирӯз шуд ва ба даври чорякниҳоӣ баромад. дар даври чорякниҳоӣ Беҳрӯзи Хоҷазода бо Валтери Олин аз Финляндия нерӯ санҷид. Беҳрӯз аз ҷудокори финӣ нахуст як вазари ситон, сипас зимни усули лад додани даст ҳарифашро маҷбур кунон, ки таслим шавад. Ҳамин гуна Беҳрӯз Хоҷазода ба даври ниманиҳоӣ баромад ва мутаассифона дар даври ниманиҳоӣ дар як рақобати бисёр ҳассос бо варзишгари ҷопонӣ Кен Оёши нерӯсанҷида ноком гардид. Ҳамакнун Беҳрӯзи Хоҷазода барои ба даст овардани нишони биринҷӣ бо варзишгари муғул Эрдене Баяр Бадзая рақобат мекунад.